соҳрии охир чиқариб ҳамагон маълум аст. Палатаи поёни парлумони Тоҷикистон ислоҳотҳоро дар Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон оиди масъулияти волидайн барои тарбияи фарзанд таҳриризӣ менамояд. Тибқи қонуни мазкур, волидайне ки фарзандони худро ба таҳсилотгоҳҳои динӣ дар хориҷа буда ирсол менамоянд, ба ҷавобгарӣ кашида мешаванд. Чӣ тавре ки Радиои Озодӣ ба манбаи худ дар парлумон такя карда менависад, ислоҳотҳо дар қонун дар Маҷлиси ҳукумати кишвар охири моҳи гузашта баррасӣ гардид. Ба вайронкунандагони қонуни мазкур ҷарима ба миқдори калон муқаррар карда шудааст, вале миқдори ҷарима то ҳол баён карда нашудааст. Ёдрас мекунем ки моҳи ноябри соли ҷорӣ Вазорати Корҳои Дохилии Тоҷикистон шумораи шаҳрвандони дар хориҷа гӯё ғайриқонунӣ дар донишгоҳҳои исломӣ таҳсилоти динӣ мегиранд нашр намуд. Бинобар он шумораи онҳо 289 нафарро ташкил намуд. Коршиносон қайд мекунанд ки ҳукумати кишвар дар ташвиш аст ки ҷавонон илмҳои диниро ғайр аз чорчӯбаи барномаи давлатӣ меомӯзанд. Аз ин рӯ хадамотҳои қудратӣ ба волидайне ки фарзандашон дар хориҷа таҳсилоти динӣ мегиранд фишорориро пурзӯр менамояд. Бо муроҷиат мекунанд ки фарзандонатонро даъват карда баргардонед ки аксарияташ вай мактабҳои динӣ нест, экстремист мешаванд, террорист мешаванд, оянда душманони хоини миллати тоҷик мегарданд. Ёдрас мекунем ки таи солҳои охир режими Раҳмон алайҳи эҳёшавии дин дар кишвар буда бо услубҳои дастрас аз ҷумла манъи пӯшидани ҳиҷоб, манъи гузоштани риш, манъи рафтани ҳаҷ то синни 40-солагӣ, баста шудани ҳазорҳо масоҷид ва ғайра муборизаро фаъол гардонид. Риша мегирем, масъала қатъӣ мо ба тартиб даровардем.